ассалому алайкум дӯстону ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шероинар имрӯз 17 сентябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Навори имрӯзон беҳад навори хуб мегзарад. Тамошо кунед, беҳад навори хубай. Мошино аз 10,000 сар мешавад то 1 миллион рубла ҳастад. дар ҳамин канал касе ки нав омагия фаромӯш накуна як донаи лайка ва дар канал обуна шем. Бардори азиз, аз 10,000 сомонӣ сар мешавад. ҳолати мошин нормали состояншон бақагӣ гуфтиам одам. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, касоне ки мошин доранд, хона ёки замин фарқ надора, барои реклама гузоштан савдо да монданиен, клиент наёфтаста бошед. Агар метавонед ки дар ҳамин рақамҳои мо муроҷиат кунед, дар наворҳои баъдӣ мегирем хона, мошин ёки замини шуморо дар реклама мегузорам. гапа зиёд намекунем, навора мегзарем. эълони якумон инак дӯстони азиз. эълони якумон чие? Hyundai Porter дар город Ярослав, агар ки шинавида бошед, дар Россия. Айни ҳол ин мошин солаш 2007, объем мотораш 3.3. Дӯстони азиз, нархаш 1 миллион рубл. Бо нархи 1 миллион рубл савдо карда мешавад. Занг бизанен ҳатман аз номи канали ман, боз муомилаи нормалӣ карда мешавад. Даро коробкаш механика, сӯзишвориш дизел, яъне ки саларкай. рақамҳои риси дастиш охираш 6546. дар шаҳри Русия боша, агар ба ҳамин рақамҳо занг бизанен. ватсапаш ба 960 сар мешавад, охираш 1963. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, ҳатман муомила дорад. аз номи канали Авто ТВ занг бизанен, боз муомилаи хуб мекунам бардоро. даграмаш меган номерои нав зайгаи давлатӣ, да кабинишам номерои нав давлатӣ. 3 моҳи дига, 3 моҳ шида мега учёт дамондагим ҳамагӣ 2 ё 3 ҷуда рафтагӣ мега. ини ҳол бародари азиз, ин мошина барои чӣ фоидааш медонед шумо хитон? чӣ фоида дорад? барои бор кашидан. мақсад бисёртар одамо ҳастанд ки бо инӣ мераванд ҷои гӯшт, барои ҳамин лозимае барои шумо. агар маъқултон боша бардорҷоно, занг бизанен, 1 миллион рубл, боз аз номи канали ман муомила. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. барама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак ба эълони дуюмон мегзарем. бардори азиз, эълони дуюмон чия? эълони дуюмон Opel Astra F. дӯсторони Astra F ҳам бисёр дар комментариям ҳатто менависен ва ҳам дар WhatsApp. дӯстон, канали Авто ТВ Astra F имрӯзамон мондагиай солаш 1995 дар Ҷалолиддин Балхи Румӣ медона. ира бисёриё нархаш 25,000 сомонӣ, боз муомила дорад. ҳатман аз номи канали ман. бензин плюс газ, кузоваш седан, объем мотораш 1.6. бардоро хитон ҳолати мошина дидестен, дарунаш бад нест, нормале. коробкаш механика, объем мотораш 1.6. ҳамин рақамҳои 934 05 57 59 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. ҳатман занг бизанед аз номи канали мо. бо шумо до ягон сум дига арзон мекунам. 95 сол дар Ҷалолиддин Балхи Румӣ бо нархи 25,000. эълони сеюмон да мегзарем. инак эълони сеюмон Opel Astra F, боз ира солаш 1992 бардор. дар ноҳияи Истаравшан бо нархи 26,000 сомонӣ. мошина арзон айс пасмонда мешавад бардор. баъд аз замин навор сар мешавад. бензин плюс газ, кузоваш седан, объем мотораш 1.6, коробкаш механика. рақамош 987 14 1500. моторша хитон дидестан чӣ хел состояние дай, ҳолаташ хуб. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, ходовоишам 100%, кузоваш 95%, баллонаш хати нав, аккумулятор нав ба нав, трансформатор утилизатсия надора. айни ҳол мошин синят ҳавоба. харидори аниқ бошад, занг бизана, мега боз камтарак муомила карда мешавад аз номи канали ман. бардоро зангш бизанен,
Астраев имзон 1990 сол бо нархи 26000 сомонӣ. Сӯзишвориш бензини газ, аби моторш 1.6, кузов седан, коробкаш механика бардорад. Марҳамат, ҷарайонтона бибинед. Ба эълони чорумон мегзарам, яки инак эълони чорумон чия? Эълони чорумон ВАЗ 2107 мошинои советский. Солиш 2005 деваштич ганҷӣ, агар шинаида бошин ҳамтарафудай. Нархаш 17000 сомонӣ, бензин плюс газай, кузовиш седан, аби моторш 1.6, коробкаш механика. Чашкош умуман варид надора, мега ҳолати мошин хубай. Рақамаш 928 09 7400 ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Наха дой мегам моториш 1.6 аз 2107. 4 тавало нав, центр замон утилизатсия дорад. Панҷум эълонмон. Эълони панҷуммон Daewoo Nexia дӯстон. Дӯстдорони Nexia бисёри бадан. Солаш 1994, яъне ки 1994 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12000 сомонияи нархаш. Бензин, газ, кузовиш седан, аби моторш 1.6, коробкаи яъни механика. Рақамаш 952 0007. Мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор, коробкаи иам 100%, аккумулятор нав, 4 баллони 60%, чашкаш нав па нав, ягон ҷош пусидагӣ надора, ҳуҷҷат надора ҳамин қадар. Боз муомила карда мешавад. Дӯстони азиз, срочна фурӯхтанӣ мега камтарак маблағ дар кора, аз ҳамин сабаб бо нархи 12000 сомонӣ. Марҳамат, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва касоне ки нав омаген желен дошта бошед, агар ҳамин мошинда барен сараввал мошина аз наздик бибинед, исӯз ҳай кинен, маъқултон шава бигиренаш. Эълони шашумонда мегзарам акина. Эълони шашумон боз Nexia. Дӯстдорони Nexia бисёрин шумо. И видеои ки аги имрӯзаи ман ба хотири шумоа. Солиш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Вообще танаш шишай, ягон грамм задагӣ пусидагӣ хирошидагӣ надора. Нархаш 13500 сомонӣ. Бензини газай, кузовиш седан, аби моторш 1.6, коробка яъни механика. Рақамаш 952 0007. ҳам ватсап дора, дар ҳамин рақамҳо ҳамдастӣ. Мошинҷа дар ҳолати хуб қарор дора. Мотор, коробка ходовош 100%, 4 баллони 80%, аккумуляторш нав па навай, моторш Opel чашкаш, ланжерош варид надора мега. ҳуҷҷатош ҳамин қадар ки бучидаги мардор азиз. Хида маблағ дошта бошам, агар желани дорам барои харидани ҳамин Nexia. Марҳамат, занг бизанед мардоро, касоне ки зурш мераса 13500 сомонӣ боз муомила дорад. ҳуҷҷат надорад яки мошин. Инак ба эълони ҳафтумон мегзарем. Бисёр мошина мондагием ба хотири шумо. Аз ҳама мошини арзонтарин, ҳолатиш хубай ва Daewoo Nexia боз. Ира солиш 1995 дар шаҳри Душанбе. Рай рӯжди чотка хиш шуда гаштаги мақсад нақсиш камай. 10000 сомониш мега, бензини газа, кузовиш седан, аби мотор иам 1.6, коробкаш механика. Рақамаш бародарои ман, дӯстдорони Авто ТВ 902 17 6666. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. Дарони мошина хахтон десин инҷа да мотороша мишон додагай. ҳамин рақамое ки гуфта гузаштам, ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. Мошинча ҳолати хуб, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Мотори иан, коробкаш ходовош 100%, баллонош 70%. Мотори 16 гуфтам одам 1.6 каги. 4 баллонш навай бардора, ҳуҷҷатош 7 моҳи дигай. Бо чид мефура. 10000 сомонӣ 10 моҳ ҳуҷҷат дора. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. Дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. Коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. Коршон қонунӣ, ҳуҷҷатошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акай далер дар хизмати шумо 24 соат. Ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билети донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чак. ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба Акай далер
муроҷиат кунед дӯстони азиз. ака инак ба элони ҳаштумон мегзарем шер бачаҳо. элони ҳаштумон Daewoo Boz Nexia ира солаш 1996 ай. И ҳам дар шаҳри Душанбе. Нархаш 13500 сомонӣ. Боз муомила аз номи канали ман. Бензини газ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6 коробкаш механика дӯстон. Даруну берунша хитон диден, ҳамеқа ҷои хуб, яъне ки ҷои главни дошт. нишонтон додистам. Коробкаш механика, абиё моторш 1.6 кузовиш седан. Рақамаш 910 17 6666 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. Мошинча 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор коробка ходоваш 100%, балнош 70%. Чашка лапа фарид надора вообще. Ҳамин қадар ки ира ҳуҷҷатош бучидаги дай. Дар шаҳри Душанбе бардоро. Агар маъқултон боша рафта мошина бибинед ай пеш исуса ҳай кинен, таби дилтон боша, баъд ягон муомилаи хуб кинен. Элони нӯҳумон мегзарам ки инак элони нӯҳумон боз як мошини советский ВАЗ 2106 солаш 2000 дар шаҳри Хуҷанд. Бародарои хуҷандӣ агар шумо ҳаминҷа бошед, дар комментария Авто ТВ ба пеш нависонед, ҳамақадар ман ба шумо миннатдор мешавам. Бо нархи 15000 сомонӣ. ҳолати мошина хитон дидесен. Рай ришт хай Хуҷандам шаҳри беҳад ободай. Бензин плюс газ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6, коробкаш механика. ҳамин рақамҳое ки 922 00 56 74 WhatsApp ам дорад, дастӣ ам дорад, шумо метавонед каме хеле муроҷиат кинед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, моторш 06 газ, бензин, балнош 70%, коробкаш 5 тага, яки 5 скорсаи мошин. 2 моҳи дига теххизматот дорад. Магнитофон ҳамаш кор мекунад. хулас мошина мемонӣ, мошина ҳай мекунӣ, музикаро мемонӣ, бақаи ка ҳай када рафтан мегирӣ. Агар таби дилтон боша аз 2107 имрӯзамон солаш 10000 дар шаҳри Хуҷанд. муомилааш аз номи канали ман бо нархи 15000 сомонӣ. ба элони даҳамон мегзарам ака. элони даҳамон ВАЗ 2115 иш. ира солаш 2003 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархи 16000 сомонӣ мега акамон. гази холӣ авардаро. кузовиш седан ира, абиё моторш 1.6. ҳолати мошин нормални, средни состоянида қарор дорад. аз навхи як заводиш мекунӣ, ҳай мекунӣ мерай. чашкош ягон ҷош варид каги надора, хулас пусидагӣ задагӣ надора. рақамаш 927 дӯстон 07 3323 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. ҳолатиш хубай. мотор коробка ходовоиш инжектор документ ҳамин қадар ки надорад. мотор коробка ходовоиш созай. метавонед ки занг бизанед аз номи канали ман. ВАЗ 2115 солаш 2003 дар шаҳри Хуҷанд. муомилаш аз номи канали ман. нархи 16000 сомонӣ. гази холӣ. седан кузовиш 1.6 моторш механика коробкаш. 11 элонда мегзарам ки инак элони 11 BMW арзон монагем C series 38000 сомонӣ. светеш сия дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. айни ҳол нархиш 38000 сомонӣ. солаш 1999. муомила карда мешавад аз номи канали мо. холи бензинай, кузовиш седан бардор азиз. абиё моторш 1.6, коробкаш механика. рақамаш 0490 29 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. срочно фурӯхта мешавад. мега 4 баллон нав, дискош нав, кондитсионерш ях каги, старт стоп дора. хулоса мошин мондагӣ биё мега камтарак муомила дорад. боз масъулои алиша мебинем. вариантои алиша медаб дасти якамон бо нархи 38000 сомонӣ боз муомила мешавад дар шаҳри Ваҳдатай. ба элони 12 мегзарам ки инак элони 12 чия BMW иш C series. ира солаш 2000 свеча хай хитон дидесен бардору. мошинчаи сериозниай. C series имрӯзамон 10000 ай солаш. дар шаҳри Душанбе нархиш 40000 сомонӣ. маблағ дошта бошем ки хадам мегирим ишани. бензини холӣ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6, коробкаш механика. рақамаш 807 11 11 01
ҳам ватса дорад, ҳам дастӣ. Мотор коробка ходовиш 100%, старсуд дора, 4 баллон нав пачка. муомилаш аз номи канали мо. дӯстони азиз, нархаш 40000 сомонӣ. рафта мошина аз шаҳри Душанбе бигирина мешавад. ба элони 13-мон мегзарем инак. элони 13-мон Mercedes Benz C-класс. ира солаш 1995 дар 8 қарор дорад. нархаш 40000 сомонӣ. бензин плюс газай, светиш свет. кузовиш седан ира бардоро. коробкаш механикай, объем моториш 1.8. рақамаш 981 06 95 00. тақсимотор утилизатсия ҳаста мега элеганс. беҳуда мақсад касоне ки аз 35000 сомонӣ нархша поён мекунен мега беҳуда занг назанед. ҷои шидаш 35 та нархш 40 та мондагай бо 35 та муомила мекунад хати шумо. коробка ходовой ҳамонҷош 100%, чашкош 1 грамм барид надорад. хулас тақсимотор утилизатсия дорад. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва касоне ки дар канали мо нав омадген, фаромӯш накунед дастгирӣ шумо пешравии кори мо. дӯстон, ҳамин рақами моро дидиста бошед, агар дошта бошед мошин савдода нарафтеста бошад, агар дар ватсапи мо муроҷиат кунед, мисли ҳамин бардоро дар наварҳои оянда метавонем ки хона ёки мошин замини шуморо рекламагузорӣ кунем, бардоро хушроак савдо кунем. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, моро пайгирӣ кардед. то наварҳои оянда, паноҳи шумо ба худо.